деҳаи ғажне аз маркази ноҳияи Варзоб 8 километр масофа дошта, аз маркази шаҳри Душанбе тақрибан 30 километр аст. деҳаи ғажне дар баландии зиёда аз 1500 метр аз сатҳи баҳр қарор дорад. асосан дар фасли тобистон сайёҳону меҳмонони зиёдеро деҳкадаи ғажне ҷалб мекунад, зеро истироҳатгоҳҳои канори дарё, ки дар даромадгоҳи деҳа бунёд ёфтанд, зебоии хосе доранд. аслан ноҳияи Варзоб аз ҷумлаи ноҳияҳои сайёҳии кишвар буда, намунаи барҷастаи он деҳаи ғажне мебошад. ғажне як деҳаи зебо ва кӯҳистонӣ дар ҷамоати Варзобқалъаи ноҳияи Варзоб аст, ки аз ҷумлаи деҳоти зери таъсири пойтахт маҳсуб меёбад. ин деҳа дар минтақаи кӯҳистонии ноҳияи Варзоб ҷойгир буда, бо табиати зебо, манзараҳои рангин ва обҳои тозаи кӯҳӣ шӯҳрат дорад. ғажне як деҳкадаи зебоманзар ва аз ҷиҳати кишоварзӣ маъруф дар ин минтақа мебошад. воқеан аввалин чизе ки диққати шунавандаро аз оғози барнома ҷалб намудааст, яқинан номи деҳаи ғажне аст. мо бо омӯзгорон ва сокинони деҳаи ғажне суҳбат оростем. ба андешаи онҳо маънои калимаи ғажне аз вожаҳои ғажаб, ғаҷаб ва ғайра гирифта шуда маънои аҷоиб, ғароиб ё зеборо доштааст. деҳаи ғажне дар канори руди Варзоб ва дар оғӯши кӯҳистон ҷойгир аст. як қисми асосии деҳа кишоварзӣ мебошад. манзараи кӯҳистонӣ ва заминҳои ҳосилхез дар ғажне ба аҳолӣ имкон медиҳад, ки дар кишоварзӣ низ пешсаф бошанд. чорводорӣ низ дар деҳа мисли аксар деҳаҳои Тоҷикистон рушд кардааст. ғажне бо манзараҳои табиии беназир ва манзараҳои кӯҳистонияш шӯҳрат дорад. кӯҳҳои баланд, дарахтзорҳои зебо ва дарёҳои шодоб барои меҳмонон ва сайёҳон макони оромиш буда, барои сайёҳати кӯҳӣ низ мувофиқ мебошад. мардуми деҳаи ғажне хеле меҳмондӯст ҳастанд, ки аз муносибати онҳо баръало маълум мешавад. барои боз ҳам маълумот гирифтан дар бораи деҳа, мо бо сокинони он суҳбат намудем. Эраҷ Юсупов аз сокинони ин деҳаи зебоманзар буда, дар бораи табиати ин деҳа бо як ифтихор суҳбат мекунад, вале ӯ номи ин деҳаро ба таври дигар тафсир карда мегӯяд, ба андешаи калонсолон дар ин ҷо намояндагони давлатдории ғазнавиён маскун буданд. деҳаи ғажне диёри зебоманзар буда, дорои гиёҳҳои шифобахшу табиати дилфиреб аст. деҳаи ғажне 33 километр аз маркази шаҳри Душанбе ҷойгир аст. 2200 метр аз сатҳи баҳр болост. деҳаи ғажне қадима буда, бо нақли калонсолон дар ин макон ғазнавиён зиндагӣ мекарданд. ба ҳамин хотир номаш ғазна будааст. мардуми ин деҳа аксарият дар шаҳри Душанбе кор ва фаъолият мекунанд. дар ин деҳаи зебоманзар зиёда аз 250 аҳолӣ зиндагӣ менамоянд. деҳаи зебоманзари ғажне таърихӣ буда, калонсолон нақл мекунанд, ки дар нӯги ин кӯҳ шутур ба санг мубаддал гардида ҷовидона инҷо мондааст. муҳайё қаюмова омӯзгори деҳа аст. ӯ мегӯяд ғажне низ чун аксар деҳаҳои Варзоб кӯҳистонӣ аст. идомаи андешаҳои ҳамсӯҳбати моро шунавед. ин деҳа дар минтақаи кӯҳистонии Варзоб, ки бо табиати зебо, манзараҳои рангин ва обҳои тозаи кӯҳӣ шӯҳрат дорад, воқеъ мебошад. ғажне як маҳаллии муҳим барои истиқомат ва рушди кишоварзӣ дар ин минтақа мебошад. деҳаи ғажне дар канори рӯдҳои Варзоб ва дар хатти аслии кӯҳистон ҷойгир аст. ин деҳа дар ҳудуди ноҳияи Варзоб ва дар наздикии шаҳри Душанбе, маркази маъмурии кишвар, қарор дорад, ки имкон медиҳад дар байни табиат ва шаҳр як таносуби хуби зиндагӣ дошта бошад. як бахши асосии иқтисодии деҳа кишоварзӣ мебошад. ғажне бо манзараҳои табиии беназир ва манзараҳои кӯҳистонӣ шӯҳрат дорад. кӯҳҳои баланд, ҷангали сабз ва дарёҳои шодоб барои аъзоёни ҷомеа ва сайёҳон як макони маъруфу оромиш ва сафиди кӯҳӣ мебошанд. сокини дигари ин деҳа Мағфират Юсупова мебошад. ӯ низ бо зодгоҳи худ ифтихор дорад ва бо эҳсоси волое дар бораи ин диёр қисса мекунад.
ватан ҷоест ки инсон онҷо чашм бар олами ҳастӣ кушода тамоми мақсаду орзую мароми худро амалӣ менамояд. ман дар яке аз деҳаҳои зебоманзари ноҳияи Варзоб, деҳаи Ғажне ба дунё омадам. аз чор тараф дар оғӯши кӯҳҳо буда, аз қалби он як дарёи саршор аз туғён ҷорӣ мегардад. номи деҳаи Ғажне воқеан аҷоиб аст ва ин метавонад ба фарҳанг ва табиати зебои минтақа алоқамандии зич дошта бошад. зеро ба назар мерасад ки номи ин деҳа аз калимаи ғажаб ки маънои ҷолиб ё аҷоибро дорад гирифта шудааст ва метавонад онро ба манзараҳои аҷоиб ва ғайриоддии табиати кӯҳӣ ки дар водии Варзо вуҷуд доранд шабоҳат дода бошад. деҳаҳо дар ин минтақа ҳамчун ҷойҳои аҷиб барои зиндагӣ ва рушди кишоварзӣ тавассути наслҳо ҳамчун хонаводаҳои анъанавии кӯҳистонӣ ва ҳамчунин қавмҳои гуногун ҷойи аҷоиб ва софу босозиш зиндагонӣ мекунанд. ҳамсӯҳбати мо дар бораи пайдоиши деҳа чунин андеша дорад ва мегӯяд пайдоиши ин деҳа ба пайдоиш ва рушди ноҳия рабти амиқ дорад. таърихи пайдоиши деҳаи зебоманзар аз таърихи куллии минтақаи Варзо вобастагӣ аст ки як вақтҳои қадима ба шеваи иқтисодии кишоварзӣ ва чорводориву манзараҳои гуногун монандӣ дошт. тамоми аҳолии деҳаи Ғажне воқеан меҳмоннавозу хоксору умуман мардуми неканд ки бо рафтори одоби ҳамидаи худ ҳамаро ба ҳайрат мегузоранд. сайёҳон махсусан сайёҳони хориҷӣ ба кӯҳнавардӣ рағбати зиёд доранд. деҳаи Ғажне аз ҷумлаи ҳамин гуна ҷойҳост, чунончи ҳамсӯҳбати мо дар ин бора ишора кард. одамон ба кӯҳнавардӣ, шикор ва сайёҳии табиӣ рағбат доранд. мардум дар давоми солҳои зиёд бо шеваҳои хос ва суннатҳои гуногун зиндагӣ мекунанд. гарчанде ки деҳаи Ғажне дар як макони хеле зебо ва табиӣ ҷойгир аст, баъзе мушкилоти рушд ба монанди дастрасии мукаммалии роҳҳо ва инфрасохторҳо низ вуҷуд дорад. ҳамин тавр Ғажне як деҳаи кӯҳистонӣ бо табиати зебо, амиқи фарҳангӣ ва иқтисоди кишоварзӣ аст. сомиёни азиз, акнун расидем ба бахши интиҳоии барнома. унвон дорад куҷо бояд рафт. агар шумо дӯстдорони сайру сайёҳат ба маконҳои ҷолибу диданӣ ҳастед, пас ин бахши барнома маҳз барои шумост.